журналист ва киношинос Тилони Қадамов санаи 7 сентябри соли 1959 ба дунё омадааст. дастпарвари донишгоҳи миллии Тоҷикистон буда, фаъолияти эҷодиашро соли 1986 дар рӯзномаи навтаъсиси Паёми Душанбе оғоз намуда, баъдан ба нашрияи Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, рӯзномаи Садои мардум даъват шудааст. аз соли 1991 то соли 2016 дар вазифаҳои мухбири махсус, муҳаррири шуъба, муовини аввали сармуҳаррир ва котиби масъули рӯзномаи Садои мардум кор кардааст. аз соли 2016 инҷониб масъулияти муҳаррири шуъбаи маънавиёт, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва низоми кори рӯзномаи Садои мардумро бар уҳда дорад. мақолаҳои аввалинаш ҳанӯз аз солҳои донишҷӯӣ дар матбуоти даврӣ чоп мешуданд. аз ин номгӯ мақолаҳо дар бораи ситораҳои кинои тоҷик Дилбар Қосимова таҳти унвони ситораи солҳои 60-ум, Ҷаҳон Саид Муродов умрро медон ғанимат, аз ҳаёти режиссёрҳои машҳур Борис Кимёгаров, режиссёри филми ҳунарии телевизионии 17 лаҳзаи баҳор Татьяна Лёзнова, ситораҳои кинои ҷаҳонӣ Наргис Дат, Микеле Плачидо ва ғайраҳо хеле ҷолиб ва диққатҷалбкунанда буданд. баъдҳо ӯ ба соҳаи санъати кино ҷиддитар машғул шуда, зери раҳнамоии киношиносони маъруфи тоҷик Ато Аҳроров ва Саъдулло Раҳимов мавқеи хешро чун киножурналист ва киношинос дар матбуот мустаҳкам кард. аксаран нисбати эҷодиёти режиссёрон, наворбардорон, рассомон ва актёрони кино на фикру андеша ва пешниҳодҳояшро баён намудааст. беҳтарин мақолаҳояш дурахши кинои тоҷик дар бораи филми ҳунарии қисмати шоир, устоди таҳиягарони дубляж дар бораи Қутбиддин Олимов, мехӯранд афсуси ӯ дар бораи ҳунарпешаи халқии собиқ Иттиҳоди Шӯравӣ Комил Ёрматов дар рӯзномаи Ҷавонони Тоҷикистон, шеърдоне шеърхоне мисли ӯ ҷӯем мо дар ҳасрати актёр ва ровии нотакрор Маҳмудҷон Воҳидов, аз дидам ҷамоле то достони Сиёвуш, боз аз пардаи синемо чеҳра намоед, дар бораи инъикоси симои устодон Садриддин Айнӣ ва Абулқосим Лоҳутӣ дар кинои тоҷик, дар ҳафтаномаи адабиёт ва санъат Рӯдакии Сонӣ, аз роҳи тайкардаи ситораи кинои тоҷик Марат Орипов, хизмате ки онҳо кардаанд баҳо надорад, авлодони Барси Сафед аз ҳамкориҳои киносозони Тоҷикистон ва Қирғизистон дар маҷаллаи кино ва дигар рӯзномаҳо ба таб расидаанд, аҳамияти баланд доранд. мақолаҳои ҷудогонааш дар китоби дастаҷамъӣ аз кунҷи танҳоӣ бо муҳаббат чоп шуданд. ба қалами киношинос Тилони Қадамов инчунин китобҳои дурахши кинои тоҷик соли 2011, устоди ҳунари актёрӣ соли 2012, маҳрами сухан 2015 ва чанде дигар тааллуқ доранд. Тилони Қадамов барандаи ҷоизаи Хомак дар соли 2012 буда, бо нишонҳои аълочии матбуоти Тоҷикистон ва аълочии фарҳанги Тоҷикистон мукофотонида шудааст.